ассалому алайкум дӯстони азиз. ирӯз 17 декабри соли 2023 1000 рубл 122 сомонӣ. ирӯза навор дорем мо. ВАЗ 2110, ВАЗ Priora, Mercedes Elegance, Toyota Camry, Daewoo Nexi, Opel Astra G, Opel Astra F, Opel Zafira, Opel Astra H ва дигар хел мошино баҳри шумо. мо дар ҳамин каналмон як рӯз хона, як рӯз мошин реклама мекунем бачако. дар канал подписатсия кунен. боварӣ дорем ки аз канали мо ягон мошини хонаи арзон шумо ба қаб мекунем бародар азиз. барои реклама кардан хона дорен, мошин, замин, квартира, техника, аппарат, хулоса чизе ки дорен, WhatsApp да муроҷиат кунед. имода мо шуморо дастгирӣ мекунем, кортона буд мекунем бачако. хулоса рекламаш мекунем. дар мо комментар нависам аз кадом маркаи мошини хона шумо дар кор, аз куҷо туристу мо хулосаи гап пешниҳод мекунем. дар навори баъдна аз рӯи комментар навор мекунем. качесвара баланд амонен, навора тухи тамошо кунем, эълона сар мекунем. мегзарем тарафи мошинои рӯза. мошини фурӯшӣ якум бародар азиз. Daewoo Nexia. Daewoo Nexi дар айни ҳол дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад. солша 96 меган, 34000 сомон фурӯхта мешавад. рақамои русия WhatsApp доранд. Nexia германский, мотор 1.6, газ бензин кор мекунад. мошин ягон камбудилиш надорад, кондитсионер ях кор мекунад, ҳама ҷош 100%. дар ин момент мошин дар регар қарор дорад. нархша 34000 мегем. ҳуҷҷатош 31 декабри соли 2023 тамом мешавад бародар азиз. ҳамин рақамои +7 занг занед, аз номи канали Далер официал муроҷиат кунед. иншоалло бо ягон сум арзонтон мекунам. мотор, коробка ходовоиш меган нав панавай. хулоса касоне ки харидор ҳастен, занг зада бо худотон маслиҳат кунед бачако. то ҷое ки мо дар маълумот расид, состояниш беҳад тозак, хуб бада бароям 34000 мегам. эълони дин бародар азиз. як бародармон мураввии фурӯшӣ дорад. барои мақсад бор кардан беҳад удобнияй 5000 меган. дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. солаш 82. рақамои WhatsApp да занг зан муроҷиат кунед. дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дорад. мотор 100%, бензини холӣ. состояни мошин яъне ки зури бадай, состояниш мошини муомила дора бо балонош нав панав, боз як дона запаска падарка. болош маҳкам мешавад, кушода мешавад бародар азиз. хоб дар дорад. барои бор кардани ягон мол чорвову ягон чизи дигар мақсад удобнияй ҳай карда мегарден. хоб касе ки мехара бачако, ҳамин рақамода занг занен. +7 992. мақсад бо арзон ҳам мекунанд. маслиҳат кунед худтон. ҳамин қадр маълумот буд баҳри шумо хондем бародар азиз. хулосаи гап 5000 меган, бо ягон сум арзон мекунанд. худотон занг за бипарсем бародар азиз. номерои ман барои реклама кардан бачако. хона дорен, мошин, замин, квартира, техника, аппарат чизе ки дорен, роишин рекламаш мекунем. ҳамин лайкҳоро бизанен, навори моро тамошо мекунен. раҳмат ба ҳаматон. меҳната қадр кунен. лайка бизанен, давлиши тамошо кунен навора. ин бародармон мегӯяд ки ассалому алайкум мардуми мошинфурӯш. ман аз шаҳри ҳисор мешавам. мошин мехарам 50 то 55000 сомон бошам мешава мега. 250000 рубл дорам дар даст мега. амин сума метамтон. мошин боша мега ягон намуди Opel Zafira, Toyota, Opel Ashka, Fielder бошад. агар мақсад мехарам меган 250000 рублша метам. баъд боқӣ мондаша. хоб ҳуҷҷату факту далел қатъӣ баъди 6 моҳ пони расчод мекунам меган. ҳамин рақамои 972 да бачако занг занен. ҳамин ака қатъӣ маслиҳат кунен. агар шумо хеле вариантҳо дошта бошед, мо да занг занен, мо кори шуморо мекунем. бачакое ки бо воситаи кредит мошин хар ҳастен, ма да занг занен хидмат бо қатъитон чахчак хуб мекунем. мошини фурӯшӣ дин бародар азиз. Opel Astra F солаш 92 дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. нархша 23000 сомон меган. сӯзишвориш бензини газ дар кузови хетчбек. ҳай краскаш мақсад бо лимени созай уқа конкрет нимадам нестай. авио мотор 1.6 123456 км пробег. коробкаш механика. харидори аниқ бошед, занг занед, бо муомила мекунем. илтимос пабраси ки беҳуда зангмо назанен. мақсади гап ки ғаммо натен мегам бародар азиз. солша 92 дар хуҷанди бостонӣ 23000. рақамои 926 барои муроҷиат кардан. худотон бо занг зан бародар азиз. маслиҳат кунед оиди нарх навои ҳамин Astra F.
سه ماشین فروشی برادر عزیز. اوپل استرا اش سالش 2008 57000 сомон нарх дар хуҷанд қарор дорад. Дизел сӯзшӯрӣ, мотор 1.7, механика, вагон 1 дастгаштагӣ, рангаш блур, расход 5 литр мегам бачако. Мотор коробка ходовой кузов зурбадай, заводскои диска рамашка, краска родной, балону нав, ҳуҷҷати солона дорад. Харидори аниқ занг занем, бо маслиҳат мекунем. Ина мехай бачако маълумоти ами ашка. خب خطون باز زنگ بزنین برادر عزیز. اویدی امی اوپل اشکا معلوماتش هم میگیرین، معلوماتای ایلواگیش هم معقول باشه اگر مصرف کنین امی یک خط چخ چخ کنین رفته بخرین شه. امی قا خلاصه مقصد گپی من برای شما. ماشینی فروشی چهارم برادر عزیز. اوپل زفیرا. این خواهشی هم پادپیسچیکا بود. خواهش برداره که مقصد در امو کمیتر بسیار خواهش میکنه. مقصد برای شما. سالش 2002 در خوجند باستانی قرار دارد. 58500 сомон нарх. بنزین گاز، کوزو مینیوین، موتور 1.8، коробка механика، موتور 1.8 یکاتک. 4 تا الکتروپاکет، 4 балон нав، кондитсионер ях، пешкаш гарм، ходовой кор надорад 1 грамм меган. монитор, сенсор, задни камера, беҳуда занг назанен, савдо дар назди мошин, мошин дар шаҳри хуҷанд, муомилаи хуб ҳам дорем. бо маблағ срочно 58500 сомон мефурӯшем меган. дӯстон азиз, ака нигоҳ кунед. ами камераи бари шумо чанқа просмотраи лайка бинен, чанқа лайка бед азиз. хоҳиш ай ҳамаи шумо акаҷоно ами лайкҳои бепулто намонен. ай ҳаматон рӯзием бародар азиз. дастгирӣ кунем, мо шуморо дастгирӣ мекунем. мерседес элеганс, мерседес бенз C класс бари шумо. солиш 2002 дар душанбе қарор дорад. нақша 56000 сомон меган. сӯзшӯриш бензини газ, мотор 2 автоматика. сурашам мошини фурӯшӣ мерседес элеганс соли 2002 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор сечковӣ меган. вагон рӯзи 5 октябр нав часпонда меша мега. коробка автоматика, газ бензин, газ евро 4. ҳуҷҷати солона танировка моҳи апрел 2024 ҳастай хулоса. харидор аниқ занг занем, муомила мекунем, савдош мекунем. илтимос харидор аниқ бошен, занг занем, бо муомила ҳам дора камтар. беҳуда зангмо назанен. мақсад вақту хитона сарф накунен. состояние мошин дараҷаи олияй. фонли маълумот иловагиша метавонем бигирем. кондитсионер ях, мультирул, дигарош. Toyota Camry бародар азиз. Toyota Camry соли 2007 мошин дар душанбе қарор дорад. бензини холӣ, кузов седан, краска сафед, объем мотор 2.4, коробкаш автоматика. Camry американка 178000 км пробег, номеро транзит, 4 балон гизалай бадай, краскаш тоза без сарапин. дарони мошин тозаакай без камбудияй хулоса. сади накунен автоматика, мотор 2.4 бародар азиз. инами қа маълумот оиди мошин бо худотон занг зада маслиҳат кинед бачако. баъдан дар аму комментар ҳатман қайд карда монен. мақсад ки ами наворои мо шумода маъқул ҳастай нестай. далши навороро пешниҳод бикунем накунем. агар наворои мо шумода маъқул бошад дар аму комментара 3 та 5 нависен. ба пеш иншоаллоҳ бо мо ҳам дар хизмати шумо мефаҳмем ки ҳам хеле ҳастай бачакҳое ки моро конкретни дастгирӣ мекунанд. ваз приора хоҳиши бардораи азиз, барои хоҳиши шумо. солиш 2014 дар душанбе қарор дорад. 42000 сомон нарх. бензини холӣ, кузов седан, мокри асфалт, краскаш, дарунаш тоза, мотор нав, объемаш 1.6 литр, коробкаш механика, срочно сундар курай, краска тоза, номеро транзит. танировка 3 моҳ дига ҳастай, документош 1 моҳи дига ҳастай меган. мошинча тоза люкс, муомилаи хубам дора бо рақамош падарка 0707. неки нархиш 42000 сомонӣ. харидори қазиқ бошинага ҳамин рақамои 2 да занг занен, бо маслиҳат кинен хитон бародар азиз.
ماشین فروشی نوبتی اوپل استراجی سالش 2006 برادر عزیز در دوشنبه قرار دارد. نرخش 62000 سوم میگن. ماشینچه توزاکای با طلبات خود جوابگو. بنزین گاز، موتور 1.4 مکانیکا. ماشین در حالت بهترین قرار دارد. موتور 100%، коробка 100%، ходовойш ҳам 100%، кондитсионер 100% ях. печка гарм кор мекунад. баллоно 90%, дар электропакет. документи солона то моҳи марти 2024 ҳастай. хуб, состояние мошин хубаи варианти алишира мебинем. автоматика мошина боша агар мега мақсад алиш мекунем. мақсад ҷараёни худтона дар аму комментара нависен ёки дар WhatsApp мо муроҷиат кунем. бачако намеха маълумот додам. ваз 21 бардор азиз солаш 2004 мошинча дар душанбе қарор дорад. 19500 сум нарх. бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, коробкаш механика. срочно сум дар корай. состояниш зури бадай. тонировка 7 моҳа, 4 та электропакет дорад. ходовои губка ҳамаш кардагиай. савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе бисёр савол натен. бисёри баъд арзон намешавад. бардар азиз, амиқа маълумоти мошина баҳри шумо мақсад мо дароӣ кардан. мо қабул кардем, шумода хондем. мақсади гап бензини газ будай. 19500 сум нархша пешниҳод кардан. мотори 1.6 механика. краска тоза, электропакет 4 моҳа ҳуҷҷатам дорам. бардар азиз, боз худотон занг мезанен, оиди мошин маълумотошона мегирен. мақсад занг мезанен, гап мезанен. аку суҳбат ки хуб бошад, муомила хуб мешавад. бардар азиз, қисмати аслида мегзарем. номерои барои реклама кардан. мошин дорем, замину, хона, квартира, технико, чизе ки дорем. бардар азиз, метавонед роиш кунед дар WhatsApp имои ма. худо хоҳад рекламаш мекунем хушроак карда дар навори баъдна баҳри тамошобино. хулосаи гап, шумо чизе ки хостен, аз кадом нуқтаи ҷустуҷӯ шумода маъқул буд мошино, мо шумода пешниҳод кардем. ҳама масъала лайкотона бизанен. лайк бисёршон навор паҳн мешава. боқӣ дар амони худо то навори баъдна. хайр бардар азиз.